Худованд дар бораи занон мефармояд: ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن. Яъне занон зебогиҳояшонро нишон надиҳанд, магар барои шавҳаронашон. Аммо шумо дар шабакаҳои иҷтимоӣ зебогиҳоятонро барои тамоми мардон ба намоиш гузоштаед, ки ин мухолифати ошкоро бо ҳукми Худованд аст. Фаромӯш накунед, ки оқибати мухолифат бо ҳукми Худованд оташи ҷаҳаннам ва сахттарин азоб аст. Чаро мо бар гуноҳ исрор дорем? Намедонам чаро. Астағфируллоҳ, Худоё, роҳнамоӣ кун ту моро. Чӣ ҳо кардем, чӣ ҳо, астағфируллоҳ, чӣ ҳо кардем, чӣ ҳо, астағфируллоҳ. Шудем оғишта бо фарҳанги ғарбӣ ва суннат ро раҳо. Астағфируллоҳ, наборад қатраи борон, Худоё, сабаб аъмоли мо. Астағфируллоҳ, надорем бо кам худ мо қаноат, таоми мо рибо. Астағфируллоҳ, набошад улфате бо хеш ва ақвом, чӣ шуд сулҳу сафо? Астағфируллоҳ, набӯе аз садоқат дар суханҳо, намонд аҳду вафо. Астағфируллоҳ, шуда ғайбат ба ҳар маҷлис чӣ ширин, ки ин ҳам шуд ғизо. Астағфируллоҳ, ки ин ҳам шуд ғизо. Астағфируллоҳ.